рӯзи якшанбе дар яке аз меҳмонсароҳои пойтахти Фаронса афроди ношинос бо силоҳ ситораи телевизиони Иёлоти Муттаҳидаи Амрико Ким Кардашьянро таҳдид карданд. ба навиштаи телевизиони CNN вақте шавҳари Кардашьян овозхони маъруфи амрикоӣ Канье Вест аз ин ҳодиса огаҳ шудааст, консерташ дар ҷашнвораи медови Нью-Йоркро фавран қатъ намудааст. Инна Тресиокас, сухангӯи Кардашьян, гуфт ки ду марди мусаллаҳи ниқобпӯш худро афсари полис вонамуд карда буданд ва ба утоқи ин ситораи телевизионӣ ворид шуда ба тарафи ӯ силоҳ бардоштанд. Кардашьян хеле тарсидааст, вале аз нуқтаи назари ҷисмонӣ осебе надидааст. вақте хабари ҳамла ба ҳамсари Вест паҳн шуд, ин овозхон тахминан 1 соат дар рӯи саҳна буд. ӯ дар Твиттер эълон кард ки дар оилааш вазъи фавқулода ба вуҷуд омадааст ва бояд ҷашнвораро тарк кунад. қатъи консерт дар шабакаҳои иҷтимоӣ вокунишҳои мухталиф ба бор овард. баъзеҳо ба Вест ҳамдардӣ мекарданд ки ҳодисаҳои нохуш бо ҳама рӯй медиҳанду дигарон шикоят карданд ки $300 пардохт карда бошанд ҳам аз консерт маҳрум шуданд. феълан Ким Кардашьян ҳамроҳ бо хоҳаронаш Корти Кардашьян ва Кендал Дженнер барои тамошои муди тирамоҳи соли 2016 сафар карданд.